салом тамошобинони арҷманд. хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 1 апрел ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар шаҳри Қайроқуми вилояти Суғд нишасти шӯрои вазирони дифои кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шонҳой бо тасвиби эъломияи муштарак ба поён расид. дар ин нишаст масоили густариши ҳамкориҳои дифоӣ ва низомиву фаннӣ миёни кишварҳои узви ин созмон ва ҳамчунин масоили амнияти байналмилалӣ ва минтақаӣ баррасӣ шудааст. Принятие по итогам совещания совместное коммюнике стало результатом открытого и конструктивного обмена мнениями по актуальным вопросам укрепления регионального мира и безопасности, борьбы с терроризмом, экстремизмом и сепаратизмом во всех его формах и проявлениях, а также противодействия наркотической угрозе. дар нишасти шӯрои вазирони дифои кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шонҳой раҳбарони ниҳодҳои дифоии Русия, Чин, Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон ва ҳамчунин муовини вазири дифои Узбекистон ширкат карданд. як шоҳиди шиканҷаи пеш аз марги Ҳамза Икромзода баъди раҳоияш аз зиндон гуфт Ҳамза дар пеши чашми ӯ мавриди латукуби шадид қарор гирифт ва дар муддати 4 рӯзи баъди шиканҷа даргузашт. Рафаэл Мақсудов дар суҳбат бо хабарнигорон дар Душанбе гуфт ки кормандони зиндон Ҳамзаро дар таърихи 16 сентябри соли 2012 шадидан латукуб ва ӯро аз кӯмаки тиббӣ маҳрум карданд. Ман шерамон да камераи панҷум ман мебурам я пома туалет да мемонам я пома дари шизо да мебурам нигоҳ мекунам хеле гир кардагиам ба номи Аллоҳ хеле гирдиш кардагиам на калени мондагиам примерно 5-10 минут нем хеле жестока задагиам авая. Ҳамза Икромзодаи 27 сола дар зиндони рақами 1 шаҳри Душанбе 20 сентябри соли 2012 даргузашт, вале мақомот қурбони шиканҷа шудани ин маҳбусро рад карданд. Дар гузоришҳои расмии мақомоти додситонӣ сабаби марг худовезӣ зикр шудааст. бо фарорасии фасли гармо ва авҷ гирифтани мавсими сохтмонҳо қимати ду маҳсулоти аслии сохтмонӣ семент ва хишти пухтаи маҳаллӣ тақрибан 15% афзоиш ёфт. халтаи 50 килоии моли тавлиди корхонаи нави ҳаксин ғайрсементи ёвон аз 41 сомонӣ то 50 сомонӣ боло рафта ба қимати сементи тавлиди Покистону Эрон наздик шудааст. ҳамин тавр нархи хишт ҳам аз 65 дирам ба 1 сомонӣ баланд шудааст. 45-46 гуфтестам оварда дестам. Баъд мефрори бор мекунӣ. Даже дуюм охири он вақт 48 там оварда гуфтам. Мумкин гуфтем намегирем. Халқам ҷавра баъд халқам ҳақорат мекунад ки чӣ гапа ай худи Покистон Эрон меояд симин мисол 50 сум 51 сум ай худи ёвонам бия 50-51 сум. дар кӯчаҳои марказии Душанбе чанд соли охир бо ширкати ронандаҳои ҷавон пойга ё сабқати нимашабии мошинҳо барпо мешавад. ба мушоҳидаи хабарнигори радиои Озоде ҷавонони талабгори адреналин на танҳо мошинро бо суръати баланд идора мекунанд, балки бо ин мошинҳо машқҳои хатарнокро низ ба намоиш мегузоранд. дар ҳоле ки полис аз вуҷуди чунин рақобатҳои шабонгоҳӣ изҳори бехабарӣ мекунад, худи ронандаҳо мегӯянд ҳаваси намоиши ҳунари ронандагӣ ва санҷидани суръати баланди мошин онҳоро ширкатдори пойга кардааст. барои тамошои ин наворҳо ба сайти интернетии радиои Озодӣ ва ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва замимаи телефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед.